Дуруд, бинандаои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии Интеллект Шоу даъват мекунем. Имрӯз бозии рафиқона дорем ва умедворам, ки мисли бозиҳои дигар ҷолиб хоҳад буд. Фарқи бозиҳои асосӣ аз бозии рафиқона ин аст, ки мо аз миёни иштирокчиёни фаъоли гурӯҳҳои дигар интихоб мекунем як тими дигар ва онҳо дар миёни бозиҳо бозии рафиқона баргузор мекунанд. Ва тафовути дигараш ин аст, ки ҳисоб инҷо то шаш аст, яъне шаш савол пешниҳод мешавад, дурусттараш шаш савол пешниҳод мешавад ва мебинем, ки ба чанд то аз ин саволҳо ин тими рафиқона метавонанд, ки ҷавобҳои дуруст пешниҳод кунанд. Хуб, ҳамчунин аъзои ин клуб дар баробари он ки ба ҳамдигар рақиб ҳастанд, боз ҳамин гуна дӯст ҳам ҳастанд ва дар бозиҳои рафиқона ин дӯстии худро яъне муаррифӣ мекунанд, нишон медиҳанд. Хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. Қоидаи бозӣ иваз нашудааст, ило ҳамон шумораи умумии саволҳо, ки то шаш аст. Марҳамат, мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. Барои шумо ҳам, бинандаои азиз, тамошои хуб орзу мекунам. Шуморо бо аъзоёни ин тим ошно мекунам ва баъд қисмати интихоби саволҳо сурат мегирад. Дар ҳайати тими рафиқона имрӯз ширкат дорад Рустам Ҷонхонов, Муҳаммадҷон Давлатов, Дилшод Ниёзов, Нозанин Мирзоева, Қадриддин Ёров ва сардори даста Шодӣ Муродов. Хуб, марҳамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. Саволи рақами се. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Як намуди варзиши наву экстремалӣ аст бо номи хелибординг. Хелибординг ва он ҷо яъне варзишгарон аз кӯҳ мефароянд бо истифодаи, яъне пешакӣ омода намешаванд, ки бо роҳе ки пешакӣ омода накарданд. Хуб, ҳамроҳшон баъзе таҷҳизоту ҳарчи дигар доранд, вале дар хелебординг як чизи муҳим ва асосӣ аст, ки истифода мешавад, яъне аз он чиз варзишгаро истифода мекунанд. Як чизи муҳим аст. Чӣ аст дар ҳамон хелебординг? Яъне онҳо аз кӯҳҳои баланд поин мефароянд, кӯҳое ки роҳ надорад, яъне пешакӣ роҳ намесозанд, яъне ки пешакӣ тайёр намешаванд. Хуб, аз он кӯҳҳо поин мефароянд. Хуб, ва дар ғайр аз таҷҳизоту ашёе ки доранд барои ин кор, иштирокчиён, яъне варзишгарони ин намуди варзиши экстремалӣ бо номи хелебординг, аз як чизи дигар ҳам истифода мекунанд. Чӣ аст он? Марҳамат, фикр кунед. Муҳтарам ровӣ, сухан дар бораи ҷисми зинда мерафта бошад? На, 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 як таҷҳизот аст, як намедонам, дастгоҳ аст, намедонам, ин як ки як чизи бисёр о қадар хурд нест, мисли GPS ки шумо дар назар доред. Ин хурд нест, бузург аст. Марҳамат. Ахай, шоди кино чиро тамошо карди, пишон барфа мезанад, мефуром. Агар яке барф монд шав, барои худ чера мумкин оксиген гирад. Ман GPS гуфтам, GPS қабул накардам. Мешавад баллони газ бошад, не? Ҳам баллон дар пиш мезанад, оксиген ки яке дар таам мо. Ин просто оксиген варианте, бачо, якта. О, кино чиро, киноро дидем, дар пишон метархонанд, мефурад, успел накард. Дар ин ҳолат ба чӣ гирифтанаш мумкин ғайр оксиген? Не, баъд ай кӯҳ омадан гуфтеса, шояд банд бошад. Ҳеҷ вақт дар кӯҳ бебанд кӯҳнавардо намегарданд ку. Банд нашид. Ягона варианте бандам аст. Бебанд намехоҳам. Ҳар як кӯҳнавард банд дорад хатиш. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? Ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. Ин махсус чархе аст, ки бевосита ба ресмон дар варзиши кӯҳ. кӯҳнавардӣ истифода бурда мешавад ки махсус чарх аст. Ин намуди варзише ки гуфтем, ин як варзиши экстремалии нави он қадар машҳур нест, хелибординг. Хуб, ва он ҷо истифода мешавад ба назари шумо чарх, ҳамахел? Мақсади амин ҳам дӯсти мо аз Дилшод Ниёз аз он иборат аст ки яъне ки подшипник мо мегӯем, чӣ гунае ки суръатро тез мекунад. Ин акру мегӯяд ки шумо чаро намехостед ки варианти худатонро пешниҳод кунед? Ман яъне ки чӣ вариант доред шумо? Варианти мо банд аст, ресмон аст. Ресмон аст? Бале. Кадом варианта пешниҳод мекунед? Ресмон. Ресмона пешниҳод мекунем. Бояд гӯям ки пешакӣ ки ҷавобтон нодуруст аст. Ҷавоби дуруст ҳамин вертолёт буд, чархбол буд. Яъне варзишгаронро меоранд болои кӯҳ, аз чархбол поин чӣ мепартоянд. Онҳо худашон бояд ки баъд роҳро биёбанд, бираванд. Яъне роҳа пешакӣ тайёр намекунанд барошон. Саволи рақами 12. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Як духтур як вақт барои бемороне ки аз интернет осеб дидаанд, яъне интернет вобастаҳо, як клиника мекушояд. Як клиника мекушояд ва як усули табобати худро пешниҳод мекунад ва ин сеанс 50 дақиқа давом мекард ва аҷоиб ин буд ки $55 арзиш дошт. Вале як хусусияти зиду нақиз дошт ки мардум шубҳа мекарданд ба ҳамин усули табобат, яъне ин усули табобата зери суол бурданд ё шубҳа карданд. Бо назар дошти чӣ ҳамин шубҳа дар зеҳни мардум пайдо шуда буд? Чаро шубҳа карданд мардум? Яъне як доктор пешниҳод мекунад барои аз интернет вобастаҳо як клиника мекушояд, як усули табобата пешниҳод мекунад. 50 дақиқа дурусттараш сеанси табобатӣ идома меёфт ва $55 буд. Хуб, мардум ба нарх не, фақат ба як чизи дигари зиду нақизе шубҳа карданд. Чӣ буд он? Яъне ҳамон мояи нигаронии мардум ё шубҳаи мардум чӣ буд? Ҳамин аз савол, агар фаҳмо аст, як дақиқа вақт марамад фикр кунед. Чӣ кор мекавошад дорам? Не гуфтам, 50 дақиқа. Мисол, ин ягон усули амалиёти ҷарроҳӣ бошад шояд. Агар ки амалиёти ҷарроҳӣ бошад, вақт дақиқа намекашад. Не ки ин усули табобаташ амалиёти ҷарроҳӣ нест. Зиёда аз $55. Вақта ки зиёд гирифт, пулам зиёд мешавад. Клиника ин мардум ҳамон вақта чӣ мекунад? 50 дақиқа чӣ кор мекарданд? Бале, 50 дақиқа чӣ кор мекарда бошад ҳамон дурун? Шубҳа мекарданд. Аз ҳамон дурун ҳеҷ кас бохабар набуд. Мумкин ҳозир мардум хонда аст, як одам 50 дақиқа дурун дақиқа мегӯяд чӯ. Намешавад ки интернети баландсуръата таъмин кунад, барои 50 дақиқа $55 талаб кунад? Не, гап дар бораи интернет нарафта. Ӯ интернет, одамое ки интернет қасар кор мекунад, ҳамонро табобат мекард. Барои нигоҳ, одамое ки наркозависимость доранд, бо ҳамон худи маводи нашъаовар табобат. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Муҳтарам ровӣ, ба ин савол Рустам ҷавоб медиҳад. Марҳамат, Рустам. Муҳтарам ровӣ, ин ҷо сухан дар бораи он рафт ки духтур, ҳамон духтуре ки шахсоне ки ба беморӣ гирифтори интернет буданд, онҳоро табобат мекард ва дар вақти 50 дақиқа $55 буд. Ин ҷо гап дар сари пул намеравад, ин ҷо гап дар сари вақт меравад. Мумкин буд ки ҳамон ҷо амалиёти ҷарроҳӣ намегузарад дар ҳамон дуруну, лекин мардум интернет вобастаҳоро ҷарроҳӣ намекунанд. Бале, бале, албатта, ҷарроҳӣ намешаванду, лекин мардум зери шубҳа меравад ки 50 дақиқа ин дар он дохил чӣ кор мекарда бошад ин одамро. Кадом дохил? Дар ҳамон дохили клиникаи мисол бемор. Бале, мардум зери шубҳа мерафтанд, ки чӣ кор мекарда бошад. Сеанси тавобатиша пешакӣ мардум медонанд. Охир ин хел нест, ки як хонаи торик бошаду надонанд чӣ гап мешавад. Яъне пешакӣ онҳо медонанд, ки масалан усули тавобат, агар шумо назди духтури, намедонам, маҳсгар равед, медонед, ки маҳс мекунанд. Оне ки ба масалан гирудотерапия машғул аст, медонед, ки бо шулукҳо табобат мекунанд. Шумо пешакӣ медонед. Яъне ин тавр нест, ки шумо надонед, ки усули табобаташ чӣ гуна аст ё комилан махфӣ бошад. Ин тавр нест. Мумкин махфӣ буд, муҳтарам роҳӣ. Хуб, баъзеҳо надонанд. Яъне баъди шарҳи ман низ шумо ҷавоб иваз намекунед, ҳамин тавр? Не, ман ба ҳисоби худ. Хуб, саломат бошед, ташаккур мегӯям. Ҷавоб нодуруст аст. Вақте ки ин мард як клиника таъсис медиҳад, мегӯяд, 50 дақиқа сеанс давом мекунад, 55 доллар аст. Ва мардум медонед, ба чӣ шубҳа мекунанд? Ҳамин сеансам ба воситаи чӣ буд? Интернет буд. Мардума ҳамин чиз ҳайрон мекард, ки чӣ хел ин доктор моро аз интернет табобат мекунад, вақте ки сеансаш 50 дақиқа тариқи интернет аст. Саволи рақами 4. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Соли 2012 дар Канада пулҳои намунаи нави долларҳои Канада ба муомилот ворид шуданд. Шумо медонед, дар Канада ҳам пулашон доллар ном дорад, доллари Канада. Соли 2012 пулҳои нав ворид шуданд, 2000 доллара, 2000 доллараи Канада. Ва он бахшида ба 60-солагии ҳукумати як нафар буд, бахшида ба 60-солагии сари қудрат будани кӣ? Фаҳмо савол? Марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Барои чӣ? Барои инки Канада иттиҳоди давлатии Британия ба дохил мешавад ва то ҳамон рӯза дар Британия итоат мекард, то ҳоло ҳам итоат мекунад Канада, Австралия. Ин вариант. 2012. Может, вариант на 93 солагиш намуда, аз 30 солагиш ба сар ҳукумат омад, сол 2012 60 солагиш мешавад. То вариант. Итоат Канада ҳам итоат ям. Не, то что имрӯз ҳам 17 давлат дар иттиҳоди давлатии Британия дохил мешаванд ва гӯш мекунанд Елизавета, аз он ҷумла Австралия ва Канада. Канада ҳам боз вариантҳо ҳастанд. Дигар Франсия пеш. Ғайр аз ин, оилаи мо дар оилаи чӣ монда будем? Оилаи Тюдорҳо буд, чӣ буд? Тюдорҳо. Ягон нафар наметавонад ҳамин сарвазири нахустини 60-солагиш бишавад. Лекин ин туғри намегирад охир. Тюдорҳо. 2012 тар 60. Хаб, 2012 тар 60 бихонем, математика ки 50 1942 мешавад. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? Муҳтарам роҳӣ, ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. Мо аъзоён даста ба хулосае омадем, ки ин акси бевоситаи Елизаветаи Дуюм, маликаи Британия Кабир ба ҳисоб меравад. Ҷавоб комилан дуруст аст, ҷавоб комилан дуруст аст. Бозиро идома медиҳем. Саволи рақами 8. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Он шаҳр тақрибан соли 1958 таъсис ёфтааст, агар хато накунам. Ва он ҷо дар наздикии ҳамон ҷо баъзе конҳои, баъзе металлҳои қимат пайдо шуда буд. Аммо солҳои 80-ум ба шарофати як нафари оҳангсозу як нафари эҷодкор ҳамин шаҳр бисёр машҳур шуд ба воситаи як суруд. Ин ҷо гап дар бораи кадом шаҳр меравад, ки ба шарофати муаллифи як суруд ҳамин шаҳр машҳур шуд? Марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Муҳтарам Роим, ҳамин мамлакат аниқ карда метавонед? Чира? Кишвар. Савол дар давлат нест. Ҳайсияти ҳамин кира аниқ карда. Рус бошад? Рус. Юри Эндер. Энд. Шаҳри Алла ҳаст нест? Не, ягон гап дар бораи сурудаш рафта. Суруд аст ки дар суруд шаҳри санъати мо чӣ шаҳр? Кадом шаҳр аст гуфтагаи? Не, просто шаҳри санъати. Дар бораи Ленин нахонда бошад яки ягон металл кати шаҳр сармештагӣ надорем? Дар Россия. Дар Россия. Бо чӣ? Металл, металл примерно. Магнитогорск аст дига. Магнитогорск. Магнитогорск. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Сардори даста, марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? Муҳтарам Рои, ҷавоби дақиқ надорем, вале тахмин мекунем, ки гап дар бораи шаҳри чӣ меравад? Шаҳри? Шаҳри шаҳри саноатӣ. Саноатӣ? Кадом шаҳр? Россия. Шаҳри? Қрим нест, вилояти Қрим. Қрим ё вилояти Қрим? Инҷо мо шаҳр гуфтем. Кадом шаҳр? Як шаҳрро ном шавед. Магнитогорск. Кадом шаҳр? Шаҳри? Магнитогорск. Магнитогорск. Бале. Хуб, иҷоба қабул мекунем. Акнун шумо ба ҳамин суруд таваҷҷӯҳ кунед. Фаҳмидем кадом суруд аст? Кадом шаҳр аст? Албатта, шумо намояндаҳои насле ҳастем, ки дигар сурудҳоро гӯш мекунед, лекин қариб ёфтед шумо. Хуб, хоса ҷавоби дуруст ҳамин буд ва мо бозиро идома медиҳем. Саволи рақами 1, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Ин корро замони шӯравӣ ҳам намояндаҳои баъзе намудҳои варзиш, аз он ҷумла гимнастҳо анҷом медоданд, намояндаҳои варзиши дигар ҳам анҷом медоданд ва ҳоло ҳам баъзеҳо ин корро анҷом медиҳанд. Хуб, яъне ки пеш аз мусобиқоти хеле муҳим онҳо бо як мақсад мераванд ба гармоба. Бо кадом мақсад? Савол фаҳмо аст? Савол фаҳмо аст? Як бори дигар муҳтарам Рои такрор мекардем. Бо кадом мақсад намояндаҳои варзиш ё баъзе варзишгарон пеш аз мусобиқаҳои муҳим ҳатман ба гармоба мераванд? Гармоба фаҳмо аст ин калима? Сауна. Хуб, чаро? Бо кадом мақсад мераванд? Марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Барои гарм кардани тараф мулоим шудан. Гарм, суханаш мулоим мешавад. Баъд ҳангоми футболистҳо Не гимнастика агар рақс мекунад, ҳамонро то дар назар дорад. Ӯ барои устухоншон ҳар қадр чишидан ба фикри шахсии ман. Барои мулоим шудан барои мулоим шудан устухони вая мешава, ҳо, вая мешава, не ки аксари футболистҳоро ҳамин чизҳоро ҳам истифода мебаранд. Барои обу тоб додани бадан. Не, ҳамон мулоим шудани мулоим шудани бадан. Устухон. Не, гарм шудан. Ки ягон чиз дигарам бошад, шӯравӣ иқадр набуд. Вариантҳои дигар аст. Не, ҳар як варзиша пешай кардан бояд мо танаро гарм кунем ку. Тамоми варзиша. Тамоми варзиш. Майли, ин ша фаҳмидем. Вариант дигар дар бачаҳо. Машқи пагоҳи рӯзӣ. Не, ну дигар вариантҳо. Не, и гапи иам рост, яке рафту ки ҳамин дурун да бояд чиз дигар бошад. Мумкин оббозӣ кунад барои тоза кардани, мисол сабук кардани худаш. Ба ҳамон дарояд. Асосан варианти ҷамъ мешавад ки ҳамон устухонҳо мулоим мешавад. Гармида хуб, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Кӣ метавонад саволро барои мо такрор кунад? Саволро барои мо кӣ метавонад такрор кунад? Карим? Дилшод. Марҳамат. Ин корро замони шӯравӣ аслан гимнастҳо ва ҳатто имрӯз низ пеш аз мусобиқотҳои муҳим, яъне ки рафтан ба гармобаро иҷро мекарданд. Сабаби рафтаншон яъне аз аввал ҳамин корро мекарданд, ҳолиам баъзе намояндаҳои баъзе намудҳои варзиш ин корро мекунанд, ки пеш аз мусобиқаҳои муҳим ба гармоба мераванд. Чаро мераванд? Бевосита, яъне ки дар ҳамин намуди варзишҳо, яъне ки барои мулоим намудани устухонҳои бадани худашон бевосита. Барои мулоим намудани устухон мешавад ин тавр? Устухон мулоим мешавад? Таҳти таъсири ҳамон гармӣ бошад. Барои бадани худшона чӣ кардан? Чӣ кардан? Озод додани бадан. Нисбатан сабук кардан, ки таҳти таъсири гармӣ. Чӣ мешавад таҳти таъсири гармӣ? Устухонҳо мулоим мешавад, не? Кушода мешавад. Ва чӣ дар кор аст барои варзишгар кушода шавад, мулоим шавад? Устухон оё мулоим мешавад устухон? Барои кам кардани вазншон, яъне ки вазншон ба мусобиқа. Шумо се-чор варианта омехта кардем. Якташа пешниҳод кунед, ҳамонро қабул мекунем. Марҳамат. Кам кардани вазни худ. Барои кам кардани вазни худ. Анамин ҷавоби дуруст буд. Саволи рақами 5. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Шумо номи як фестивали синамоиро ба забон биёред, ки дар Арманистон мегузарад ва як номи бисёр аҷибам дорад. Аслан моҳи июл дар Арманистон мегузарад ва то соли 2011 ин кинофестивал чанд барнома дошт. Барномаи байналмилалии филмҳо, филмҳои мустанад. Хуб, ва ман аз рӯи чанд барнома буд. Хуб, ва масалан як барномааш ном дошт донаки ё донаи, номи як мева аст дар идомааш. Хуб, чӣ ном дорад ин кинофестивал? Донаи. Хуб, ин яке аз барномаҳои он кинофестивал аст, ки ном дорад донаи, ҳамон чизе ки бояд пайдо кунем. Аммо худи кинофестивал ном дорад тиллоӣ. Чӣ тиллоӣ? Овози тиллоӣ. Яъне шумо пеш аз муҳлат ҷавоб медиҳем? Не, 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 бесем, бесем, не, нарасем. Боне ҳам вақт аст. Як дақиқа вақт, марҳамат фикр кунед. Барги тиллоӣ метавонад буда, барои ки донаи ҳама мева. Донаи барг мешавад. Барги тиллоӣ бошад, баъд зербахши ҳамуда як намуд номинатсияша бигем. Аслай донаи ном дорад, давоми ҳамуро ёфтан дар кор. Не, мо дар барги номш ёфтем. Номи кинофестивала ёфтан дар кор, ба ғайри ин номи бахше ёфтан дар кор. Як ча бигем, ба фикр хоҳад мехонам. Бояд донаи чӣ? Не, и чирам ба фикрам ки тиллоирам Главниш барги тиллоӣ акай шуди. Ишай ба фикр меёфтем. Акун донаи. Донаи чӣ наметана? Фестивал монда мо чӣ ҳам барги тиллои фестивал чӣ главниш чӣ акай шуди? Мева гуфтистан. Донаи зардолу. Это может вариант, да? Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Дона ки донаи зардолу ва киноҷашнвора ном дорад. Чӣ тиллоӣ? Кадом ҷавоба қабул кунем? Золотой абрикос, ҳамин тавр? Ҳамин ҷавоба қабул кунем? Мешавад, қабул мекунем. Ан ҳамин ҷавоби дуруст аст. Мо дар миёни бозиҳои асосӣ бозии дӯстона дорем ва бо ширкати иштирокчиёни фаъол баргузор мешавад ва умедворам, ки ин бозиам диданӣ буд. Ташаккур мегӯям барои шумо, бачаҳо, ташаккур барои муаллифони саволҳо, сипос ба мухлисони мо, тамошобинони мо. Умедворам, ки шумо саволҳоро бозам барои мо мефиристед ва ҳамин гуна ин барномаро мебинед. Субҳон Ҷалилов будам. То суҳбати дигар комёбу муваффақ бошед.